Ассалому алейкум. Тарзи пардохт кардани заказҳои Faberlic дар Россия аз приложенияи Сбербанк онлайн. Ба кабинетамон медароем ва дар боло дар сатри поиск менависем Faberlic бо ҳарфҳои кириллӣ ё ин ки англисӣ. Нишонаи сурх маънои Faberlic албатта бояд нишонаи сурх дошта бошад. Зер ки кардем номер покупателя, ҳар кас регистратсиони номери худаша ё ин ки логин боз меномем, онро дуруст дохил мекунем. Дар ин ҷо продолжите ки пахш кардем, дар ин ҷо ба мо сумма платежа яъне бо рубл менависем чӣ қадар закази мо пардохт мешавад. 1500 рубл навистам продолжить. Дар ин саҳифа як бор дига тафтиш мекунем регистратсиони номерамонро ки дуруст кардем, ё ин ки бинед ки комиссия 0 аст ва тугмаи оплатитро пахш кардем. Пул ба счёти Faberlicамон мегузарад. Дар ин ҷо мои заказы медароем, мумкин ки автоматӣ оплата шавад, лекин боз тафтиш мекунем. Мана мисол агар нашуда бошад оплатита зер мекунем. Дар ин ҷо личный счёт аст, дар ин ҷо пул пайдо мешавад ва дар ин ҷо тугмаи пополнить счёт астку ҳамин ҷо оплатить пайдо мешавад. Оплатите ки пахш кардем закази мо оплата мешавад.